салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз бо шумо ҳастем канали Шермардон. имрӯз бошад беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. дар канали мо обуна шавед, дар видео лайк моне ва мо боша видеоро оғоз мекунем. рафтем. хушхабар дӯстон, рамзгари тоҷик Ҷаҳонгир Сайҷамолов рекордаш 15-4 бо созмони Brave CF созишнома имзо кард. нахустин набарди худро рӯзи 16 январ дар шаҳри Сочи хоҳад гузаронид. то ҳол номи ҳарифаш аниқ нест. хотиррасон мекунем ки Ҷаҳонгир Сайҷамолов намояндаи тим Баёнов клуби Ахмад Тоҷикистон мебошад. мебошад ба ин варзишгар танҳо муваффақиятро таманно мекунем. чӣ гунае ки медонем, дирӯз варзишгари тоҷик Абдусамад Сангов бо варзишгари украинӣ Роман Агулчанский дар мусобиқаи ASI 116 муҳориба дошт, ки дар натиҷа мутаассифона Абдусамад Сангов дар раунди якум аз рақибаш бо усули нокаут ғалабаро аз даст дод. ба ӯ дар ҷангҳои оянда бурдбориро таманно мекунем. иштирок дар чунин лигаҳо ин худ як ифтихор аст барои халқи тоҷик. варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов соҳиби камарбанди бунафш ранги ҷуйҷитсо шуд. ӯро низ самимона табрик мекунем. дар видео лайк монем ва мо бигузарем ба видеои навбатӣ. инчунин варзишгари ҷавони муваффақи тоҷик Сарвар Ҳамидов рекордаш 10-0 бо лигаи Fight Night Global барои 3 бой шартнома ба имзо расонид. якумин бояш аллакай 25 декабр дар Москва дар вазни 61 кг бо рамзгари рус Аслан Товсултонов, ки рекордаш 6-0 мебошад, барпо хоҳад шуд. ёдрас мешавем ки Сарвар Ҳамидов бо ҳамроҳи варзишгари машҳури тоҷик Шараф Давлатмуродов тамрин мекунад. дар ин муҳорибааш ба ӯ низ муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеоҳои навбатӣ хайр.